давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат ноҳияи дӯстӣ ба маротиб рушду нумӯ карда, дар ҳудуди он сохтмони иншооти гуногуни соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва хизматрасониву фарҳангӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуданд, ки ин раванд бозгӯи сулҳу суботи пойдории меҳан ва истиқлолияти комили ватан ба ҳисоб меравад. дар ин замина бо дастуру супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ба ноҳияи дӯстӣ ташриф оварда, аз рафти корҳои ободониву созандагӣ, пешрафти соҳаи кишоварзӣ, ҳолати иншооти ирригатсионӣ ва омодагии соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии ноҳия барои фаъолияти самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 шинос шуданд. нахуст сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ва раиси вилоятхатлон Давлаталӣ Саид дар ҷамоати деҳоти Ҷиликул аз рафти корҳои сохтмонӣ дар корхонаи истеҳсолии шифр шинос шуданд. иттилоъ дода шуд, ки сохтмони корхонаи истеҳсолии шифри азбестӣ дар доираи татбиқи ҳадафи чороми миллӣ саноаткунонии босуръати мамлакат, эълони солҳои рушди саноат ва вусъати тадбирҳои созандагӣ бахшида ба истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди манзараҳои вахш ба маблағи 7 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода мешавад. лоиҳаи иншооти мазкур муосир буда, он бо дастгоҳу технологияи пешрафта банақша гирифта шуда дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. баъди ба фаъолият пардохтани корхонаи мазкур имкон фароҳам мегардад, ки давоми сол ба миқдори 685400 дона шифр истеҳсол карда шавад. масоати умумии иншооти истеҳсолӣ 45 сад як замин буда, шумораи коргарони он 45 нафарро ташкил медиҳад. ба сарвазири мамлакат иттилоъ дода шуд, ки баъди ба истифода додани корхона, муассисон ба нақша гирифтанд, ки истеҳсоли лӯлаҳои обгузарро дар ҳаҷми гуногун ба роҳ монда, бо ин васила бозори ноҳия ва вилоятро бо чунин номгӯи маҳсулот таъмин намоянд. мо соҳибкорон бо дастгирии пайваста президенти мамлакат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле шод ҳастем, ки доимо мо соҳибкорон дастгирӣ менамояд. иқдом намудем, ки ба 35-солагии ҷашни истиқлол як корхонаи саноатии шифр барои азбист ба истифода диҳам. баъд аз ба анҷом расидани корхона зиёда аз 40 нафар 50 нафар сокинони деҳонишин ба ҷои кор таъмин мегардад. иброз гардид, ки дар солҳои соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи саноат дар ноҳияи дӯстӣ ба марҳилаи нави рушд ворид гардида, давра ба давра ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти истеҳсолшаванда рӯ ба афзоиш қарор дорад. баҳри истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи дӯстӣ бунёди 267 иншооти гуногун таъйинот нақшагузорӣ шудааст, ки 28 тои он корхонаҳои саноатӣ мебошанд. аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ барои таъмини фаъолияти самаранокии иншооти нави истеҳсолӣ тадбирҳои лозима роҳандозӣ карда мешавад. зимни суҳбат сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ва раиси вилоятхатлон Давлаталӣ Саид оид ба иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати вусъати корҳои ободониву созандагӣ, бунёди иншооти нави истеҳсолӣ ва омодагии соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии ноҳия барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 ба масъулини соҳа дастуру супоришҳои сарвари давлатро расониданд. то ба 1 августи соли 2025 дар ноҳия 229 адад иншоот мо ба истифода додем, ки аз ин иншоотҳо ҳамаш иншоотҳое, ки аз тарафи соҳибкорони ватанӣ, аз тарафи шахсон алоҳида, аз тарафи шахсони сафҳодатбахш ва аҳолӣ мебошад, ба истифода додем, ки 85% нақшаи ҷашни 35-солагиро дар бар мегирад. дар доираи рушди солҳои рушди саноат дар ноҳияи дӯстӣ 28 иншоот мо ба нақша гирифта шуда будем, ки 22 иншоотро мо ба истифода додем бо ҷалби соҳибкорони ватанӣ, ки зиёда аз 92 ҷойкориро ташкил медиҳад, ки ҳамаи ин иншоотҳо барои пешрафти рушди истеҳсолоти ноҳия хизмати бузург карда истодаанд. дар идомаи сафари корӣ сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ва раиси вилоятхатлон Давлаталӣ Саид аз фаъолияти пойгоҳҳои обкашии рақами 1 дар деҳаи каёндеҳи ҷамоати деҳоти Деҳқонобод шинос шуданд. гуфта шуд, ки дар ин минтақа 10 пойгоҳҳои обкашӣ мавҷуд буда, беш аз 12000 гектар заминҳои мавзеи ғаравтудро бо оби полизӣ таъмин менамоянд. пойгоҳҳои обкашии рақами 1 соли 2016 бо ивази таҷҳизоти наву замонавии пуриқтидор ба истифода дода шудааст. масофае, ки аз дарёи
бахш то пойгоҳҳои обкашии рақами 1 мебошад беш аз 3 километрро ташкил дода ҳар сол он аз ҷониби ҷамъияти саҳомии ҷунтаи хатлон синсило соҳилбандӣ карда мешавад. дар доираи оғози ҳамкориҳо ширкати мазкур бо барқарор намудани пойгоҳҳои обкашӣ зиёда аз 12 000 гектар заминҳои минтақаро бо оби полизӣ таъмин менамояд ки ин дар баланд бардоштани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ нақши ниҳоят муҳим дорад. гуфта шуд ки баъди мавриди истифода қарор додани ин пойгоҳҳои обкашӣ дар баробари масоҳати васеъи заминҳои корам ҳамзамон сокинони ин мавзеъ низ бо оби полизӣ таъмин гашта кори хоҷагидориро рушд мебахшанд. ҳамчунин дар ин рӯз сарвазири мамлакат қоҳир расулзода ва раиси вилояти хатлон давлатали саид дар ҷамоати деҳоти нури вахши ноҳия дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҷунтаи хатлон силсило ба маъракаи чиниши пахта оғоз бахшида барои пурра ва беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосил ба хоҷагидорон тавсияҳои судманд доданд. иттилоъ дода шуд ки имсол саҳмдорони ҷамъияти мазкур дар масоҳати 3440 гектар навъҳои серҳосилу ба обу ҳавои минтақа мутобиқи пунбадонаро бо усули обёрии қатрагин киш намуданд ки ин усул аз бисёр ҷиҳат ба манфиат мебошад, зеро ин тартиби кор имкон медиҳад ки баробари сарфаи об ҳамчунин ғизодиҳӣ ва коркарди байни қатори ниҳолони пахта тибқи талаботи агротехникаи парвариш роҳандозӣ карда шавад ки аз ҳар гектари он метавон беш аз 45 сентнер ҳосил ҷамъоварӣ кард. 今年我们在这个独地区种了 در نوعیه دوستی 3300 گکتار زمینایی که بکار خوابیده بودن از حساب اصول آبیاری قطرگی همشون رو توغری کرده ماندن و حاضر باشه با اصول آبیاری قطرگی استفاده برده ایستادن. حاضر تخمیایی که ما استفاده میبریم تخمیای دوستی سه میباشه. حاصلناکی تقریبا به 50 سنتنر آمده رسیدگی هستند و ما امیدوار هستیم که امسال حاصلناکی ما به نسبت سال گذشته خیلی خوبتر میباشه. 固定的有500多。 гуфта шуд ки дар вақти кишту парвариш ва чиниши пахта дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҷунтаи хатлон синсило ҳамасола зиёда аз 1000 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин мешаванд. зимни суҳбат бо аҳли заҳмат ва масъулини ноҳияи дӯстӣ сарвазири кишвар ва раиси вилоят ба онҳо хирмани пурбор ва ризқи фаровон орзу намуда ҳамзамон оид ба қабули сарвақтии пахта коркарди он ва истифодаи иқтидорҳои истеҳсолӣ ба роҳбарони корхонаҳои саноатӣ ва масъулини ноҳия дастурҳои мушаххас доданд. иттилоъ дода шуд ки ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҷунтаи хатлон синсило дар ноҳияи дӯстӣ аз соли 2015 инҷониб фаъолияти пурсамар дошта бо истифода аз таҷрибаи пешқадам бо обёрӣ намудани заминҳои бекорхобида дар самти парваришу истеҳсоли пахта ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. бо назардошти талаботи рӯзафзони бозори ҷаҳонӣ ба нахи пахта деҳқонон ба рушди соҳаи пахтакорӣ аҳамияти бештар дода аз тухмиҳои ба иқлим мутобиқу серҳосил истифода менамоянд то даромаднокии хоҷагиҳои худро дучанд зиёд намуда сатҳи зиндагии саҳмдоронро боло бардоранд. заҳматкашони ноҳияи дӯстӣ имсол тибқи дурнамо нақша доранд ки 19360 тонна ҳосил ба даст оранд ки ба ҳар як гектар аз 25 то 30 сентнерӣ рост меояд. ин мавсим аз нашъунамои пахта дар ноҳияи дӯстӣ маълум мегардад ки хоҷагидорон ҳосили баланд рӯёнида дар иҷрои дурнамои солона саҳми муносиб гузоранд. хоҷагидорони ноҳияи дӯстӣ имсол дар майдони 7790 гектар кишти кумовдоронро гузаронданд ки аз ин 3400 гектарашон бо усули чинӣ мебошад ва ғайр аз ин қариб 600 гектар хоҷагидорони ноҳия бо усули муосир киш гузаронданд. айни ҳол дар ноҳияи дӯстӣ зиёда аз 1000 тонна пахта чинида шудааст ба пунктҳои пахта қабулкунӣ супордааст. мо ӯҳдадор шудем ки 21000 тонна бояд ки пахта супорем. сарвазири мамлакат қоҳир расулзода ва раиси вилояти хатлон давлатали саид бо хоҷагидорону кишоварзон зимни суҳбат таъкид намуданд ки ҳар сокини ноҳияро зарур аст дар баробари истифодаи заминҳои кушод инчунин қитъаҳои назди ҳавлигиро низ бояд пурсамар истифода баранд, зеро бо ин васила метавон фаровонии бозори истеъмолиро таъмин ва эҳтиёҷоти оиларо бошад бо маҳсулоти ғизоӣ қонеъ гардонид. худойдоди раҷаб, абдурозиқи маҳмадчо, манучери одина, намузали эргаш, ноҳияи дӯстӣ барои барномаи ахбор.